Na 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 na. Assalamu alaikum. اینجا باشه دخترها ما برای ابیتا اوقات تیار کردیستم ابی تیار کردیستم جا گوشتی مرغ گرفتم алака همه баркас ریزه کردم کلان پیاز картошка озиёро приправа мезанам ҳамаша дар духовка мемонам дар пакет мегирем духовкада мемонем ҳамаша ман ҳамиха якҷоя кардам майонез андохтам ҳамаша якҷоя кардам намакша приправа андохтам ҳозир дар духовка мемонем иҷа боша ҳама картошкаҳою баргалски пиёза дар ҳамиха пакета гирифтам иҷа боша гӯшта ҳамиха лимон оби лимон меандозем лимон мекунем ҳамиха духтара дар духовка мемонем дар муддати 45-50 дақиқа мепазем ҳамиха духтаро гирифтем боз дар талерка мегирем ша дар муддати 45-50 дақиқа ҳамиха хӯроки мо тайёр шуд духтаро